идомаи хониши романи замини падарон. боби 26 қисми дуюм. диловар қариби саҳарӣ хоби аҷибе дида бедор шуд. дар хобаш амаки Ҷамолбек либосҳои идона дар бар як аспи саманди зинзадаеро ба Диловар тақдим намуд. пешонаи кокулдарози асп бо пӯпакҳои заррин оро дода шуда буд. инро ман барои ту харида омадам. охир ту дар орзуи ҳамин хел асп будӣ ку, гуфт амаки Ҷамолбек. ёфтед амак, ин ҳамон аспест ки ман дар бачагӣ гум карда будаму ҳамеша дар орзуяш мегаштам, гуфт Диловар дар хобаш. ӯ чун кӯдак шод шуда лаҷоми аспро аз дасти хусураш гирифту пешонаи пӯпакдор хаёлҳои дарозу сафеди гарданашро хурмол мекард. сипас амаки Ҷамолбек ба вай як корди ғилофдорро бо ғилофаш дароз намуд. ин ҳам аз они ту, гуфт ӯ. Диловар лаҷоми асп дар даст кордро аз дасти хусураш гирифту бедор шуд. аспу корд, таъбири ин хоб чӣ бошад? Дар ҷогаҳи гарм рӯ боло хобида фикр мекард Диловар. ӯ борҳо шунида буд ки кас дар хоб агар асп бинад, мартабааш баланд мешаваду кордро бинад, писар меёбад. корду асп ҳарду давлат аст, лекин корде ки амаки Ҷамолбек тӯҳфа кард дар ғилоф буд, яъне ки писари Диловар ҳанӯз дар шиками модараш аст. Диловар аз ин фикри худ шод шуда оҳиста ба паҳлӯяш нигоҳ кард ки Адолат масти хоб асту ҳашашзанон нафас мекашад. Адолат кафи як дасташро зери сар монда мехобид. Диловар гумон кард ки дар ин ҳол дасти занаш дард меёбад ва хост ки дасти ӯро оҳиста аз зери сараш кашида гирад. вале ин дам Адолат фикри шавҳарашро фаҳмидагӣ бар ин табассуми зебое кард. Диловар барои вай хам шуда аз кунҷи лабони пуртабассумаш бусид. Адолат чашмони масти хобашро ба зур ним кушода, хоболуд бо дастону нарми гармаш аз гардани Диловар оғӯш намуд. Диловар аз чашмони занаш болои ҳам нарм бусида мехост ки ба вай хоби хушашро нақл кунад. Адолат ба як даст даҳони ӯро пӯшида, то ӯ сухане нагӯяд. пас дасти шавҳарашро гирифта ба зери кӯрпа бурду барои нофи гарми худ гузошт. дар поёнтари нофи зан чизе дам ба дам меҷунбид. мешунавӣ? ба гӯши Диловар пичирозанон пурсид Адолат. мешунавам, худат ором бош, бо ҳаяҷон гуфт шавҳари хушбахт ва баъд шиками гирдаву нафиси занро бо меҳри махсус сила карда ба чашмони бодомии вай чашм духта давом намуд. ман навакак хоб дида бедор шудам. дар хобам отаат ба ман аспу корд доданд. корд дар хоб фарзанд мегӯянд. ману ту писардор мешавем. кошки, зери лаб пичироззанон гуфт Адолат ва ба тапиши бача дар шикамаш гӯш дода хомӯш монд. Диловар ӯро оғӯш карда ба паҳлӯяш дароз кашид. вай ҳанӯз бо шавқу ҳаяҷон гап мезад. медонӣ, агар писар ёбем чӣ ном мемонем? Чӣ? пурсид Адолат. кани аввал ту гӯй, гуфт Диловар. не аввал ту гӯй, бо ноз хитоб намуд занаш. охир ту модар ҳастӣ. Диловар ба шӯхӣ нӯги борики бинии занашро бо ангушти ишорат зер карда монд. ту бошӣ падар. Диловар каме сукут карду пас гуфт. аз рӯи қоида номи фарзанди якумро бобояш мегузорад. ин рост. оҳи сарде кашид Адолат. ӯ марги фоҷиавии падарашро ба ёд оварду аз чашмонаш беихтиёр ашк рехтан гирифт. Диловар хатои худро пай бурда саросема шуд. ӯ набояд аз хусураш гап мекушод. акнун чӣ бояд кард? Адолатро чӣ тавр осуда кардан мумкин? охир ин хуб нашуд. лозим не, ҷонам, гуфт Диловар бо шитоб аз сару рӯи занаш бусида ашкони ӯро пок мекард. ба ту гирья зарар дорад. ана дидӣ, бача бетоқат шуд. ӯ дубора ба шиками занаш даст бурда
шӯхӣ мекард. боча гирья накун, мегӯяд. адолат ба зур худро ба даст гирифта, чашмонашро пок карду сарашро ба сандуқи дили шавҳараш гузошта гуфт: номашро Ҷамол мемонем, ба хотири отаам. хуб гуфтӣ, мақбул, розӣ шуд Диловар ва бо ангуштонаш зулфи тобдори занашро шона зада аз қошони пайвастаи ӯ бусид. ҳоло ба очаам нагӯй, хаёлолуд таъкид намуд Адолат. мумкин вай негӯяд. Не намегӯяд, ҷонам, ҳаргиз не намегӯяд, гуфт Диловар ва ҳис кард, ки давоми суҳбат боз ғамангез шуданаш мумкин аст ва аз ҷо бархост. воҳ, кайҳо рӯз шудаасту мо бемалол хобидаем. ӯ дари аз намад духташудаи қамишкапаро кушода берун баромад. рӯи ҳаворо ба дараҷаи чангу ғубор гирифта буд, ки пагоҳӣ ё бегоҳӣ будани вақтро фарқ карда намешуд. шамоли гарми пуршиддате мевазид, ки онро ин ҷо ба сабаби аз давлати ҳамсоя вазиданаш боти афғон меномиданд. шамол чодарҳои муҳоҷирони нав омадаро сахт алвонҷ дода канда партофтанӣ мешуд. ба рӯи қамишкапаҳо хоки бисёре пошида онҳоро низ ғелонданӣ мехост, вале ба ин корҳо зураш нарасида бадқаҳр шуда буд, ки аз алам дам ба дам улос мекашиду хоки заминро мелесид. дар як сония ба чашму абрӯ, кодокҳои бинӣ ва сурохии гӯшҳои Диловар хоки бисёре зада, ӯ каме сар хам намуда бинӣ афшонду барои дастурушӯӣ ба сӯи канал равона шуд. ӯ роҳравон фикр мекард, ки ин шамоли бало чанд рӯз давом мекарда бошад. ниҳолҳои пахта, ки дар ҳама заминҳо баробар ба гулу муғҷабандӣ сар карда буданд, ҳама обталабанд. лекин дар ин шамол чӣ хел об медиҳӣ? об ки додӣ, решаи ниҳол дар замин суст мешаваду онро шамол ба осонӣ канда мебарад. аз беобӣ ҳам аҳволи ниҳолҳои нозук бад мешавад. чӣ бояд кард? кош ки Умархон меомаду ягон маслиҳат медод. табиби ин дард фақат агроном аст. Диловар бо ҳамин хаёл ба сари канал наздик рафта буд, ки аз паси қамишҳо хандаи занро шунида истод. ин хандаи ба садои зангула монанд хандаи кӣ бошад? Малика? Нахот. хайр, ба мо кӯза чӣ лозим? Овози мардина баромад. оби канал хушк нашавад? инаш кист? маълум, ки кӯзаро ба об афтондааст. овози ҳодӣ? худи худаш. Диловар ба суҳбати онҳо халал надода ба паси қамишҳо пинҳон шуда рӯ ба поён рафт. ӯ ба хотир овард, ки писари калонии бобои Назар ҳанӯз муҷаррад аст. чӣ хуб мешуд, ки агар Малика бо Ҳодӣ унс гирад. ҳарду ҳам қишлоқ, ҳарду ҳам ҷавон, ҳарду ҳам муносиби якдигар, бояд хушбахт шаванд. бобои Назар ҳам шунавад, хурсанд мешавад. чӣ мӯйсафеди зиндадил аст ӯ. ва пирии худ нигоҳ накарда ба вахш муҳоҷир шудан хост. охир вай ба 80 даромадааст. лекин як бедаҳан ӯро ранҷонид. мӯйсафед ҳам ҷавоби зур дод. бо шер ҷавоб дод. боб кард. дуруст гуфт, ки қомати хамгаштаи пирон нишони марг нест. як камон 100 тирро дар хоб пинҳон мекунад. агар писаронаш дар манзили нав хонаву ҷой карда хушбахт шаванд, мӯйсафед ҳам албатта кӯчида меояд ва хуб мекунад. аммо ҳодиву шодӣ то ҳол хона насохтаанд. онҳо ҳамроҳи ҳамқишлоқҳояшон Мардон, писари Маҳмуд дар як хона мезистанд. ба онҳо агар колхоз камтар чӯбу тахта ёфта медод, кайҳо хона месохтанд, вале колхоз ба ин наздикӣ ин корро карда наметавонад. чӯбу тахта нест. ҳеҷ гап не. онҳо ҷавонанд. барои онҳо ҳаёт нав сар мешавад. лекин Мардон, писари Маҳмуд, чандон ҷавон не. зану фарзанд дорад ва бояд, ки онҳоро кӯчонда биёрад. ба вай хона аз ҳама заруртар аст. ӯро беҳуда тарсонида буданд, ки бисёр лоғар ба офтоби вахш тоқат карда наметавонад. ҳоло худаш мегӯяд, ки
дар вахш фарбеҳтар шудааст. ҳамин тариқ диловар ғарқи фикру хаёли худ дар оби канал дасту рӯ шуста бармегашт, ки дар наздикии капааш агрономро аспсавор дида тааҷҷуб намуд. Умархон ҳеҷ гоҳ ин хел барвақт ба колхоз наомада буд. боиси ин тавр барвақт асп давонда омадани агроном чӣ бошад? Магар вай маҳз барои он омадааст, ки мабодо дар шамоли сахт ба пахта об надиҳанд? бояд ягон гапи муҳимтар бошад. Умархон аз дур диловарро дида ба вай аспакӣ наздик мешуд ва баъд аз асп фар омаду ранги рӯяш паридагӣ ҳавосаш парешон буд. қишлоқ тинҷӣ? Пурсид ӯ. Тинҷ? Фақат ман аз ниҳолҳои пахта дар хотир, гуфт диловар. Ва ниҳолҳо чӣ шудааст? Бо ҳайрат пурсид Умархон, ки хаёлаш ба дигар гапҳо банд буд. ниҳолҳо обталаб. об диҳем, шамол аз бехашон меканад, об надиҳем, хушк мешавад. Агроном каме ба сукут рафта мулоҳиза ронду баъд гуфт: имрӯз об додан мумкин нест. Пагоҳ ё ин ки шабонгаҳ шиддати шамол паст шавад, ҷӯякҳоро кам-кам нам давондан лозим. ин гапи дигар, гуфт диловар низ хаёлолуд. ӯ ҳис карда буд, ки агроном имрӯз барои аз пахта хабаргирӣ наомадааст. вай чизе гуфтанӣ ҳасту ҷуръат намекунад. майлаш, ҳамин хел мекунем. дина бегоҳӣ рафиқ Дониёровро дар ҷойи кораш парондаанд. Умархон ба дигар су рӯ тофта чашмони пуробашро аз диловар панаҳ кардан мехост. лекин ин ба вай муяссар нашуд. диловар кайҳо ашки агрономро дида дили худаш ҳам фушурда шуда буд. ӯ як дами сарде кашида хомӯш монд, ки Умархон каме худро ба даст гирад. шуроапа ҳам сахт ярадор шудааст. қадре пас давом намуд Умархон. вай қотилонро шинохтааст? Бо тамкин пурсид диловар. бале, шинохтааст, гуфт агроном. аввал Машрабов мавъазер дар даст ба идора даромада ва шуроапа як тир холӣ мекунад. Дониёров аз кабинети худ садои тир ва оҳи котибаро шунида давида ба қабулгоҳ мебарояд. ҳамин дам Машрабов ӯро ҳам мепаронаду қафо гашта мегурезад. баъд ба идора Урунов ва Нусратхоҷа даромада ҷасади Дониёровро паро гардонида мурда ё намурдани котиби райкомро тафтиш мекунанд. Урунов ба ҳар эҳтимол ба пешонаи ӯ мили натанро зер карда як тир мезанад. диловар аз нақли агроном ин манзараи мудҳишро тасаввур карда, нисбат ба душманон нафраташ ҷӯшида, сар то по дар оташи ғазаб месӯхт. онҳоро дастгир кардед? Пурсид ӯ. Не, гуфт Умархон ва пас нақл кард, ки онҳо чанд нафар Урунов, Нусратхоҷа, Машрабов ва дигарон ба аспҳо савор шуда шабакӣ ба сӯи сарҳад гурехтаанду сарҳадчиён бохабар шуда ҳамаашонро зинда таслим кардан хостанд. лекин онҳо ба сарҳадчиён тир мекушоянд. аз сарҳадчиён 2 кас кушта мешаванд ва 1 кас маҷрӯҳ. албатта онҳо ҳам ба тирпаронӣ маҷбур мешаванд. чанд кас аз одамони Урунов мурдааст, вале худаш ба даст наафтодааст. ӯ тиллаҳои эшонро низ бо худ бурдааст. аз ҷумлаи онҳо собиқ раиси колхози Октябр Қодиров маҷрӯҳ шуда асир афтодааст. ин Қодирови ҳамон хуб раис? пурсид диловар. ҳо бале, гуфт Умархон. ӯ акнун худро ба даст гирифта аз нав абрувонашро чин кард ва ба диловар чашм духта ҳамин тариқа як нафаси чуқур кашиду бо ҷиддияти том, гӯё махсусан барои таъкид кардани душвории вазъият, ҳар як калимаро якта чида фаҳмонд, ки ҳамин нисфишабӣ як қушуни калони босмачиён аз сарҳад гузаштаанду ҳоло бо сарҳадчиён ва дастаҳои калтакдорони сурх, ки аз фаъолони маҳаллаҳои назди сарҳад ташкил ёфтаанд, ҷанг рафта истодааст. босмачиён дар роҳи худ ҳама чизи зиндаро кушта, ҳама чизро шикаста нобуд карда оташ мезананд.
онҳо дар водии вахш қатли ом эълон кардаанд. бешубҳа онҳо дарғоти калони моро низ шикастан мехоҳанд. он ҷо посбонҳои яроқнок ҳастанд? Бо хавотир пурсид Диловар. ҳастанд, гуфт Умархон. рафиқ Фадеев ҳам пагоҳӣ боз як даста одамонро гирифта он ҷо бурд. аксар ҷавонони бақувват аз тракторчиён. ману ту ҳам бояд ки худи ҳозир як гурӯҳ одамони дилпурро ғун карда ба ёрии онҳо равем. ана гап дар куҷо будааст? Дар дил мегуфт Диловар. бояд ки ба ҷанг равем. дар тамоми водӣ сафарбарии умумӣ эълон карда шудааст. мо бояд обу замин, зану фарзанд, нангу номуси худро ҳимоя кунем. ин ҷанг барои ҳаёту мамот, барои пахтаи вахш, барои ҳокимияти шӯрост. хабари шуми ҳуҷуми босмачиёни ғоратгар дар як дам аз даҳон ба даҳон гузашта ба ҳар як хонаву камишқапаву чодарҳои муҳоҷирон паҳн шуд. занҳо фиқ-фиқ мегиристанд, мардон омодаи сафарбарӣ мешуданд. онҳо аз корду доз сар карда, то белу каланд ва калтаки дароз ҳар чӣ доштанд бо худ мегирифтанд. зеро ки дар ин ҷанги ғайримуқаррарӣ ҳар гуна яроқ ба кор мерафт. ҳам яроқи тарфишонӣ ва ҳам яроқи деҳқонӣ. зеро онҳо на фақат ҷони худ, номуси худ, балки каналу дарғот ва ниҳолҳои пахтаи худро аз нобудшавӣ ҳимоя мекарданд. бинобар ҳамин, имрӯз яроқҳои оддии деҳқонӣ, досу белу каланд яроқҳои ҷангӣ гашта буданд. Диловар ҳамроҳи Умархон аз ҷумлаи мардони колхоз онҳоеро ки ҷавонтару чолоктару ҷисман солим буданд, интихоб карда як дастаи ҷанговаре сохтанд, ки ин даста ба ҳимояи дарғоти калон мерафт. баъд аз боқимондаҳо боз як дастаи дигар тартиб дода шуд, ки он бо сардории амаки Мирзохол барои ҳимояи молу мулки колхоз ва колхозчиён, занон ва бачаҳо, ҷӯйборҳо ва заминҳои пахта масъул буд. Диловар Идрисро ҳам аввал ба ҳамин гурӯҳи дуюм ҳамроҳ карда буд, аммо вай розӣ нашуд. мову ту додар, гуфт ӯ риши сиёҳашро қабза карда, дар сафар кӯҳнашарикем. ман ҳамроҳи худат меравам. Диловар пай бурд, ки ба гурӯҳи ҷанговарон ҳамроҳ накардан ба иззати нафси Идрис мерасад, зуд розигӣ дод ва гуфт, ки тайёр бошад. сипас худаш барои хайрухуш бо Адолат ба Қамишкапа рафт. янгаи Хайригул низ бо Зокирҷон он ҷо омада буд. вай Адолатро таскин дода мегуфт, ки бисёр гирья накунад, босабр бошад. аммо ин насиҳатҳои модар ба Адолат таъсире надоштанд. ӯ Диловарро диду дар ҳолате, ки сарлӯш буду мӯйҳояш парешон, ба гардани вай часпид ва Диловар ҳарчанд зур занад, ки гарданашро дигар аздастони ба назари аввал нозуки занаш раҳо карда наметавонист. намемонам, мегуфт гирьякунон Адолат. хайр, як бор сар деҳ, илтиҷо мекард Диловар. охир маро хафа карда мекушӣ. майлаш, хафа карда мекушам, гуфт Адолат, ҳамчунон гардани шавҳарашро фушурда. асло сар намедиҳам, ба ҳеҷ ҷо намеравӣ. Диловар дар ҳамин ҳолат гарданашро Адолат мефушурд, сар хам намуда, Зокирҷону ҳайрону ҳаросонро оғӯш карда ва бусиду гуфт: ту шери Акош акнун ягона марди хонадон ҳастӣ. аз очаат, апаат ва ҳамаи дигарон бохабар бош. Зокирҷон сар ҷунбонида хуб гуфт. Диловар мӯйҳои ғулию расида дарозшудаи бачаро бо навозиш сила карда ба вай даст дод. кани биё мардона хайрхуш кунем. Зокирҷон чун калонсолон ба язнааш даст дода, даст фушурда хайрхуш намуд. янгаи Хайригул низ модарона аз пешонаи домодаш бусида, ба китфони ӯ дудаста тап-тап зада дуои хайр кард, ки ба сафар сиҳат рафта саломат баргардад. лекин Адолат ҳанӯз ҳам гардани Диловарро сар намедод. гапи вай якта буд: не, намемонам. бас акнун каме оташин шуда, гуфт Диловар.
мардум ба ман мунтазир истодаанд, хуб намешавад. Адолат боз ҳам гӯш накард. Пас диловару янгаи Хайригул маҷбур шуданд, ки дастони ӯро ба зурӣ канда гиранд. Диловар аз тарси он ки Адолат дубора ба вай мечаспад, зуд аз капа гурехта берун баромад. Дар берун аллакай дастаи ҷанговарони интихобшуда бо яроқҳои гуногуни худ ва тӯшаи сафар омодаи роҳ буданд. Умархон аспсавор беқаророна интизори Диловар меистод. амаки Мирзохол оғӯш кушода Диловарро ба бағал кашид ва падарвор фотиҳа дод. Идрис лаҷоми абраши зинзадаро ба ӯ дароз кард. худатон савор шавед, гуфт Диловар. Не, додар, ту командири мо ҳастӣ, гуфт Идрис бо тантана. ту бояд аспсавор пеш дароӣ. ин хел бошад, ташаккур, гуфт Диловар ва хандида лаҷоми абрашро гирифту ба асп савор шуда пеш даромад. Умархон низ бо асп ба вай наздик омада аз паҳлӯяш равон шуд. мардони дигар роҳи калонро пур карда аз қафои онҳо мерафтанд. зафар ёратон бод, гуфт амаки Мирзохол бо овози баланд. саломат бошед, ҷавоб дод Диловар ба ӯ даст афшонда. боби 27 ба кори мудофиаи дарғоти калони канали Вахш директори МТС Игор Степанович Фадеев роҳбарӣ мекард. ӯ ки собиқ командири рота буд, дар диёри Кӯҳистони Тоҷик борҳо бо дастаҳои гуногуни босмачиён ҷангида, усулҳои ҷангии онҳоро хуб омӯхтааст. илова бар ин, ӯ ҳамчун иштирокчии сохтмони дарғоти азим, ҳар ваҷак замин, ҳар дарахту бутаи ин атрофро, ки ҳоло ба майдони ҳарбу зарб табдил меёфт, нағз медонист. аз ҳамин сабаб ӯ нақшаи мудофиавиро хеле фикр карда, ҷанговарони худро қад-қади оби канал дар паси хоктӯдаҳои тирафомаи аз канал канда шуда қатор хобонид. онҳоеро, ки яроқҳои оташфишонӣ доштанд, ба ду қисм тақсим карда, ба ду сари хати мудофиа ҷой дод. ин тадбир аввалан барои он зарур буд, ки бехатарии рафиқони яроқи оташфишонӣ надоштаро таъмин мекард ва сониян имконият медод, ки қувваҳои душманро ба миён гирифта аз ду тараф ногаҳон тир кушода саргаранг кунанд. сафи онҳоро пароканда намуда барои ҳуҷуми калтакдорони сурх, ки яроқи оташфишонӣ надоштанд, шароит муҳайё созанд. бехатар ин ҳамоми хати мудофиаро аз тарафи рост дарёи азими Вахш, аз қафо канали Сербар ва хоктӯдаҳои аз канал канда шуда, аз рӯ ба рӯ майдони кушоди Ботлоқ, ки рӯяш шур зада буд, пурра таъмин мекард. душман ба сари дарғот фақат аз тарафи чап бо роҳи Сербари мошингард омада метавонист. Фадеев ҳамаи инро дар нақшаи худ дуруст ба ҳисоб гирифта буд. сигнали ҳуҷум барои ҳама якта муқаррар карда шуд. ҳамин ки Фадеев аз камингоҳи худ тир кушод, бояд ҳама ба ҳуҷум сар кунанд. худи командир аз тарафи чап дар охири хати мудофиа ҷой гирифта буд, ки аз он ҷо ҳам қувваҳои душман ва ҳам рафиқони худро ба хубӣ дида метавонист. баъд аз нисфирӯзӣ шиддати шамоли гарм боз бештар шуд. ҳаво торик гашта чангу хоб меборид. дар масофаи хеле наздик ҳам ҷисмҳои берҳаракатро дида нағз фарқ кардан душвор буд. ба ғайр аз ин, шамоли хокомехта чашм кушодан намемонд. дастаи Диловарро низ Фадеев аз миёнаи хати мудофиа ҷой дода буд. Идрис аз хомӯшӣ ва беҳаракатии дуру дароз дилгир шуда ба Диловар нигоҳ кард, ки ӯ рӯяшро бо рӯймолчаи сурхи гулдузӣ пӯшонида бемалол хобидааст. ҳой додар, гуфт Идрис ба китфи Диловар даст ниҳода ва такон дод. мо ин ҷо ҷангидан омадем ё хобидан? Диловар рӯймолчаро аз чашмонаш каме поён фароварда, дид, ки Идрис даҳонашро калон кушода ҳамёза мекашад, хандиду гуфт: гурсна мондӣ? ҳо додар, иқрор кард Идрис.
اینҳо ба мо ягон хӯрок медода бошанд. хурҷинҳо дар поён дар паси вай бутаи калон бо даст ишора кард Диловар. ӯ мувофиқи фармони Фадеев хурҷинро он ҷо гузошта, аспро дар паси қамишҳои баланду ғулии лаби дарё баста буд, то ки аз назари душман дуртар бошаду пинҳон бошад. рафта биёрам? пурсид Идрис. оҳиста рав, ки Фадеев набинад, гуфт Диловар. агар бинад, ҷанг мекунад. ин хел бошад, намеравам, гуфт Идрис, паси гардан хорида ва аз нав дар паҳлӯи Диловар дароз хобид. ҳарду низ пагоҳӣ таҳтул накарда ба роҳ баромада буданд ва хеле гурусна буданд. дар хурҷин кулчаҳои равғанин буда? пурсид Диловар ғаши Идрисро оварда. ҳа, буд. янгаи шакаргул пухтагӣ? Идрис ҷавоб надод. ӯ оташин мешуд, ки ин хел беҳуда дар паси хоктӯдаҳо аз душмани набуда пинҳон шуда хобидаанд. гӯш кун, додар, гуфт ӯ ногаҳон бо хавотир ба Диловар рӯ оварда. мо ин ҷо хаб хобему, осмачиҳо ба қишлоқ рафта ҳамаро қир накунанд? Не, акои Идрис, хотирҷам бош, таскин дод Диловар. он ҷо амаки Мирзохол ҳаст ва як даста калтакдорони сурх дорад. осмачиҳо бисёр бошанд чӣ? аз ҷавоби Диловар қонеъ нашуда, пурсид Идрис. акои Идрис, чӣ шуд ба ту? гуфт Диловар нимшӯхию нимҷиддӣ. охир ту ин хел одами воҳимачӣ набудӣ ку? магар нашунидӣ, ки Фадеев чӣ гуфт? мо танҳо нестем. аз қафои босмачиҳо отряди калони сарҳадчиён сур карда меоянд. Идрис суханони тасаллубахши Диловарро хомӯш гӯш карду сонӣ: ман аз Нусратхоҷаву Аброр тарс дорам, додар. раҳматӣ амаки Ҷамолбек ҳамаи онҳоро бадзод мегуфт. дар ҳақиқат гапаш рост. ин бадзодҳо ба ману ту қасди бад доранд. ин дафъа Диловар барои таскини Идрис чизе нагуфт. баръакс, худаш ҳам хомӯш ба хаёл рафт. ӯ ҳоло ҳангоми хайрухуш чӣ тавр дастони адолатро ба зурӣ аз гардан канданашро ба хотир оварду худро сарзаниш мекард. дилаш реш реш мешуд, ки чаро ӯро тела дод, чаро ӯро оғӯш карда набусид. мебоист, ки Диловар ӯро аз оғӯшаш сар намедод. ба Идрис боз гуруснагӣ ғалаба кард. ӯ акнун қасд карда буд, ки Фадеев агар паронад ҳам барои овардани хурҷин меравад. вай ин дафъа ҳатто ба Диловар маслиҳат накарда аз ҷояш бархост. Диловар фаҳмид, ки ӯ барои хурҷин рафтанист, чизе нагуфт. Идрис аз баландии хоктуда ба сӯи чап нигоҳ карда дид, ки касе бо ишораи даст ӯро хоб кун мегӯяд. Идрис донист, ки вай Фадеев аст, лекин бо вуҷуди ҳамин аз рӯи эҳтиёт як ба роҳи калон назар андохт. мехост, ки агар дар роҳ хотирҷамӣ бошад, гавак кашида барои хурҷин равад. дар роҳи калони мошингард аз байни пардаи чангу ғубор аспакиҳои саласафеди бисёре менамуданд. осмачиҳо аз дил гузаронид Идрис ба ҳамон лаҳза гушнагии худро фаромӯш карда ба замин дароз хобиду хазида гашта ба назди Диловар омад. бихез, додар, меҳмонҳо омаданд, гуфт ӯ бо овози паст ва табари дастадарозеро, ки ҳоло ягона яроқи ҷангии ӯ буд, аз байни хасу хошокҳо ёфта ба даст гирифт. меҳмонҳо омада бошанд, зиёфат мекунем, гуфт Диловар ва каме сарашро бардошта ба роҳ нигоҳ кард. ин дам ҳаёҳӯй ва чӯчӯи босмачиён баланд шунида мешуд ва дар пеши онҳо дар роҳ нағз намудор шуда буданд. воҳ, Нусратхоҷаву Аброр ҳам омадаанд ку, гуфт Идрис ба Диловар ҷафз шуда. аммо Диловар ба вай ҷавоб надод. ӯ дар паҳлӯи Нусратхоҷа дар болои аспи саманде машраб уфродида ба чашмони худ бовар намекард, ки ин ҳамон бошад. оре, ба ин дастаи босмачиён ҳамон одамкуши касбӣ Лутфулло Машрабов, ки ҳоло аз нав ба Нодирхон ва дастпарвари мактаби ҳарбии инглисӣ табдил ёфта буд, фармонфармоӣ мекард. ӯ ҳоло азм дошт, ки
қусури мағлубият ва бебарории аз ин 2 сол пеш ба вай рӯйдодаро бароварда, чун писари савдогари машҳури пешаварӣ Қудратуллохон ва чун офитсери содиқ сазовори таваҷҷӯҳи губернатори инглис гардад, ки ӯро аз бачагиаш бо меҳри падарона навозиш мекард. аспи Машрабов ба он аспе ки амаки Ҷамолбек дар хоби диловар ба ӯ тақдим карда буд, ниҳоят монандӣ дошт. худи худаш аз дил гузаронид диловар. амаки Ҷамолбек дар хоб ба ман ин аспро тақдим карда, мехост ки аз душман қасос гирам. ӯ беихтиёр корди ялақосии дасташ сернақшу нигорро аз ғилоф кашиду бо ғазаб зери лаб пичироз зад. барои амаки Ҷамолбек, барои Рафиқ Дониёров. дар ҳолати дигар диловар ҳаргиз ин корди зеборо хонолод намекард ва ӯ то ҳол ҳеҷ гоҳ ҳунари кордбозии худро ба одам насанҷида буд. вале чӣ илоҷ, зарур бошад, раво бошад. охир инҳо ба сари Дарғод расиданд ку чаро Фадеев хомӯш аст, дилтангӣ мекард Идрис. сабр кун акои Идрис, сабр, гуфт диловар аз дасти Идрис зер карда. пеш аз фармони командир нахез. ӯ аз ҳаяҷони зур ва талотуми дил хашхашкунон нафас мекашид. аз сару рӯяш арақ меборид, вале чашмонаш мижа назада ба ҳар як ҳаракати Машрабов назорат мекарданд. ӯ гоҳ тахтапушт ва гоҳ биқини он одамкушро ба нишон мегирифт. Машрабов низ гӯё маргашро мунтазир буд, ки ба дигарон чиҳое гуфта амру фармон медоду, аммо худаш аз лаҷоми асп кашида дар як ҷо меистод. аз шахсан ба сари Дарғод рафтан метарсид. аз тири ногаҳонии қаровули Дарғод андеша мекард. аз тарафи чап, аз охири хати мудофиа садои тир баромад. маълум ки босмачиён пурра ба қапқон афтодаанду Фадеев ба ҳуҷум даъват мекунад. сониян пас аз тарафи чапу рост баробар тирпаронӣ сар шуд. сафи пеши босмачиён, ки бо шавқ асп тохта, бо ҳайҳою қиюҷӯ ба сари Дарғод расида буданд, аз тирпаронии ғайри чашмдошт хусида, зуд сари аспоро ба қафо гардониданд. қафонгиҳо бошад, худро ба пеш мезаданд. дар сафи душман бетартибию парешонӣ рух дод. ҳама дар таҳлукаи ҷони худ якдигарро ҳақорат мекарданду қамчин мезаданд. ҳамин дам аз паси хоктудаҳои тирафом дастаҳои сершумори калтакдарони сурх бархоста ба ҳуҷум гузаштанд, ки ин ҳол дар сафи душман воҳимаю тарсу ҳаросро боз ҳам зиёдтар кард. дар рӯи роҳ ва сари бутаҳои лаби роҳ салаҳои сафеду гирдаи бисёре парида афтоданд. қисми асосии босмачиён аспакию пиёда худро ба ботлоқи рӯяш аз шӯри сафедтоб заданд. аспҳои онҳо баъди чанд қадам то ба зону ба ботлоқ меғутиданду дигар роҳ гашта наметавонистанд. пиёдаҳо дар ҷустуҷӯи паноҳе, бутае ё хоре пойҳояшон ба лоиқа ғутида аз саросимагӣ ба ҳар су метохтанду оқибат беҳол гашта меафтоданд, вале боз ҷонсаракона бархоста давиданӣ мешуданд. лутфулло Машрабов мавзер дар даст бо доду фарёд фармон дода сафи кайҳо парешонгаштаи босмачиёнро ба ҷанги танбатан ва хунрезии аллакай бесуд даъват мекард. ба ҳар замон пешу қафо рафта нишонгирии Диловарро душвор мекард. Диловар баробари дигарон бархоста ба ҳуҷум нарафту баръакс ба замин аз аввала ҳам зиёдтар ҷафз шуда, номаълум хазида аз паси хоктуда ба Машрабов наздик шуд ва сари синаи тасмаи мавзеровезони ӯро ба нишон гирифта корд паронд. корд тасмаи камбари чармини зардро бурида аз байни ду қабурға гузашта рост ба дили Машрабов халида буд. вай ҳамагӣ як бор кӯтоҳакак уҳ гуфту дастаи кордро дар мушташ фушурда аз болои асп парида афтид.
диловар аз барори кори худ рӯҳ гирифта аз ҷо хесту ба сӯи саманди ҳайрон монда давида, лаҷоми онро аз дасти хунолуди Машрабов кашида гирифт. мавзери ба рӯи хошок афтодаро низ бардошта чангашро пуф-пуф кард. ӯ акнун шод буд, ки барои босмачиёнро сур кардан ҳам аспи тайёр дораду ҳам яроқ. лекин ҳайҳот, ки ин дақиқаи шодӣ дақиқаи охирини ҳаёти ӯ буд. Нусратхоҷа ҳамин лаҳза аз қафо ӯро ба нишон гирифта тир холӣ кард. майдон қариб холӣ шуда буд. Умархону Идрис аз дур ба замин афтодани диловарро дида ба сӯяш давиданд. Нусратхоҷа мехост, ки акнун якеи онҳоро ба нишон гирад, аммо ногаҳон дид, ки аз пеш аз роҳи калон отряди сарҳадчиён бо байрақи сурх асп тохта меоянд. ӯ сари аспашро ба сӯи дарё гардонида роҳи гурезро пеш гирифт. ҷанг тамом, кор тамом, мегуфт ӯ худ ба худ роҳравон. Нусратхоҷа лаблаби дарё аз байни анбӯҳи қамишҳои хушкшуда асп меронд. қамишҳо хашар-хашар садо медоданд. дар зери суми асп монданд, хисирот зада мешикастанд. ба пешонаи асп ва сару тани Нусратхоҷа расида, гарду чанг ва судаҳои сафеду зардчатоби худро мемолиданд. як дасти ӯ тамоман аз кор монда буд. аз биқинаш аз таги курта чизи гарме шорида то ба нофаш расида буд. ӯ аниқ намедонист, ки кай ва аз куҷояш тир хӯрда бошад. модом ки як дасташро ҷунбонда наметавонад, тир ба шонааш расидааст. ӯ хира ба хотир овард, ки ҳангоми гурез чизе китфашро сахт такон дода буд. Нусратхоҷа як ҷуфт чашмони кап-кабуди дурахшонеро, ки вақти гурехтанаш як назар дида буд, нағз дар ёд дошт. Фадеев ӯро дидан замон милтиқро ба сӯяш рост карда буд. маълум, ки тираш ба нишон расидааст. ана тамом ва салом, фикр мекард Нусратхоҷа. омад ба сарам аз он чӣ метарсидам. ӯ бисёр ташна буд. ба дарё нигоҳ кард. дарёи азими вахш пури оби лоёлуд буд. Нусратхоҷа ҳоло мехост, ки аз ҳамин оби лоёлуд як сер шуда нӯшад. синаи сӯзонашро ба соҳили нам ва сардакак часпонда, сару рӯяшро таги об карда якдам роҳат кунад. аммо ин барои вай ҳоло як орзуи ширине буд, ки асло муяссар нахоҳад шуд. зеро ӯ метарсид, ки аз асп фарояд, дигар савор шуда наметавонад ва он гоҳ лозим меояд, ки дар ҳамин соҳили сардакаки дилкаш марги худро поида бихобад. Нусратхоҷа акнун хуб медонист, ки дер ё зуд мемирад. инро ҳам медонист, ки дер мурад бисёр азоб мекашад, ниҳоят хору зор шуда мемурад. лекин бо вуҷуди ҳамин худро ба дарё ғарқ кардан ва зудтар осонтар мурданро намехост. вай ҳоло розӣ буд, ки боз азоб кашад, бигзор ба хорию зорӣ ҷон диҳад, вале як бори дигар адолатро бинад. ӯ бо ҳамин ният бо дасти сиҳаташ лаҷоми аспро кашида, сари онро аз бероҳаҳо ва аз байни қамишҳои баланду касногузар ба сӯи қишлоқ гардонид. Нусратхоҷа ҳоло ба диловар ҳатто баъди марги ӯ низ ҳасад мебурд, ки вай он гардани зебо, он рухсораҳои гулгун ва он кокулҳои хушбӯйро борҳо бусидаасту борҳо бӯида лаззат бурдааст. Нусратхоҷа диловарро паронда кушт, вале аз ин алами дилаш асло паст нашуд. зеро ӯ медонад, ки вай баъди маргаш ҳам боз ба оғӯши адолат бармегардад. адолат ӯро мебусад, мебӯяд ва барои вай зор-зор гирьяҳо мекунад. аммо Нусратхоҷа 100 бор мирад ҳам касе парво надорад. махсусан адолат, адолати сангдил, адолати ба вай бегона. бегона? аз габи худ тааҷҷуб мекард Нусратхоҷа ва баъд фикр кард, боз худаш ба дурустии ин гап иқрор кард. албатта бегона. бо вуҷуди ҳамин дилхунугӣ ва шайдоии Нусратхоҷа,
адолат барои вай бегона буд. бале, он ҳама як лаҳза буд, ки гузашт, лекин як лаҳзаи фаромӯшнашуданӣ, як лаҳзаи умед, як лаҳзаи саодат буд. он як хандаи адолат ҷаҳонро ба гулзор табдил дода буд. хайр, акнун ин пушаймониҳою сӯхтаниҳои бефоида чӣ лозим? худро таскин медод Нусратхоҷа. аз ду сар Акмалзода дигар парвои ӯро надорад. вай ҳам дар пойтахт дар ғами ҷони худ будагист. Урунов сари вақт думашро хода карда аз сарҳад гузашт. вай дар ҳар ҳолат чӣ кор карданашро медонад. пагоҳ ё фардо дар Пешавар меҳмони губернатори инглис мешавад. аммо Машрабови бадбахт беному нишон рафт. падари савдогараш дар Пешавар ҳатто дараки мурдаи ӯро низ намеёбад. аброри гурсухтаро Идрис аз як лингаш кашола карда ба канал партофт. инро Нусратхоҷа бо чашми худ дида буд. вале то ҳол намефаҳмид, ки Аброр чаро ягон муқобилате намекард. маълум мешавад, ки вақти ба канал партофтанд ё беҳуш ё аллакай мурда будааст. Идрис ӯро бо чӣ зада бошад? ҳа, балки вай дар як даст табар дошт. Исломбек Қурбошӣ одами ношуд будааст. ӯро дар соати аввали аз дарё гузаштанаш сарҳадчиён паронда буданд. Нусратхоҷа бо ҳамин хаёлҳои парешону бесару нук, қамишзору туғайзорҳои душворгузар, баландиву пастиҳо, бутлоқу шурзаминҳоро тай карда, аз бероҳаҳо ба як пайраҳа ва бо он пайраҳа ба лаби канали Калон баромад. сари Нусратхоҷа ғуввас мезад, дилаш тез-тез беҳузур мешуд. аз ташнагӣ лабу даҳонаш хушкида, ҳар забонаш ба кумаш мечаспид. лекин ӯ бо вуҷуди ин ҳол хурсанд шуд, ки аз бероҳа ба лаби канал баромад. он тарафаш акнун осон. ӯ рӯ ба поён лаблаби канал рафтан гирад, то ба қишлоқ мерасад. шояд, ки дидори адолат боз насиб карда бошад. як бори дигар рӯи адолатро бинад, беармон мемирад. ӯ боз соате лаблаби канал роҳ рафта ба як кӯпруки камбар расид. ӯ аз ин кӯпруки шинос борҳо гузаштааст. аз ин ҷо то ба қишлоқ пиёдаравии нимсоата роҳ аст. агар қамишҳои баланду ғулӣ халал надиҳанд, дар рӯзи равшан аз баландии ин ҷо қишлоқ чун дар кафи даст менамояд. Нусратхоҷа аз кӯпрук гузашта истода ба оби қаҳваранги канал нигоҳ кард, ки мисли ҳарвақта орому пур ҷорӣ мешавад. гӯё ҳеҷ воқеае рӯй надодааст. маълум, ки дарғодро шикаста натавонистанд, пас дар вахш пахта мерӯяд. дили Нусратхоҷа ногаҳон оҳ заду сараш гирд гашта, пеши чашмонашро торикӣ гирифт. нафасаш тангӣ мекард. ӯ аз болои асп овезон шуда, сарозер ба замин бархӯрд. анҷоми романи замини падарон. тобути диловарро аз пеш Фадеев ва Умархон, аз қафо Идрису амаки Мирзохол бардошта меомаданд. онҳо дар назди хоктудаи Тирафоме, ки аз қабри нав канда бароварда буданд, тобутро оҳиста ба замин гузоштанд. Фадеев як лаҳза хомӯш наздиктар омадани одамонро мунтазир шуду, баъд фурашкаашро беихтиёр дар даст фушурда гирифт. рафиқони азиз, имрӯз мо яке аз фарзандони беҳтарини халқи тоҷик, қаҳрамони вахш Диловар Мирзоевро ба хок меспорем. баъд аз ҳалокати рафиқ Дониёров, марги Диловар барои мо талафоти бузург аст. лекин рафиқон, дар ин рӯзҳои пурандӯҳ мо бояд донем, ки Дониёров ва Диловар бо марги худ ба мо чӣ сабақҳо дода рафтанд. аввалин, онҳо бо марги худ исбот карданд, ки кори мо ҳақ аст ва барои идеалҳои наҷиб ҷон додан ҳам шараф аст. онҳо бо марги худ исбот карданд, ки ҳокимияти шӯро дар Тоҷикистон мағлубнопазир аст ва боз ҳам мустаҳкамтар хоҳад шуд. ва мо
водии вахшро ба гулистон табдил медиҳем. мо бояд донем, ки музаффарияти ҳокимияти шӯро дар Тоҷикистон душманҳои хориҷии моро ҳам дар ғарбу ҳам дар шарқ ниҳоят ба ташвиш андохтааст ва онҳо ҳамеша дар фикри сарнагун кардани ҳокимияти шӯро буда фитнаҳои нав сар мекунанд. мо ҳоло медонем, ки Урунов бар ин душмани қатоли шӯро ба хориҷа гурехта амон ёфтааст ва ӯ дар умеди он аст, ки бо мадади капиталистони ҷаҳон аз нав қувват ҷамъ карда, аз нав фитна оғоз кунад. бинобар ҳамин, рафиқон, мо набояд, ки аз макру ҳилаи душман хотирҷамъ бошем. мо бояд, ки ҳамеша ҳушёр ва ба ҳуҷуми нави душман тайёрӣ бинем. алвидо, бародари ҷонӣ Диловар, мо сабақҳои туро, ки бо ҳаёт ва марги худ додаӣ, ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳем кард. ту дар дилу корҳои мо зинда мемонӣ. Фадеев суханашро ба охир расонида, худро каме қафотар кашид, то ки Умархон пеш гузашта гап занад. Умархон, ки то ҳол бо сари хам аз тобути Диловар чашм наканда меистод, як қадам пеш ниҳода ба халқ роҳ овард. дӯстони азиз, гуфт ӯ ва аз андӯҳи зиёде сонияне сухан наёфта хомӯш монд. пас худро ба зур ба даст гирифта давом дод. ҳаёти Диловар барои ҷавонони мо, барои ҳама наслҳои оянда намунаи ибрат аст. Диловар ба вахш ихтиёрӣ бо хоҳиши худ омада буд. Диловар ҷавоне буд, ки зуру бозии худро ҳанӯз дар куҷо сарф карданашро надониста мегашт. меҳнату мубориза дар водии вахш барои ӯ мактаби ҳаёт буд. Диловар дар обод кардани вахш худаш низ обутоб ёфта, чун инсон ва гражданин ба камол расид. ман бо ин гуфтанӣ ҳастам, ки водии вахш барои як насли калони мо мактаби камолот аст. Диловар намояндаи барҷастаи ҳамин насл буд. ҳоло ман дар ин соати мотам аз сари қабри Диловар ба атроф назар андохта мебинам, ки ниҳолҳои пахтаи Диловар кишт карда ва бо меҳр парварида саросар сабзида чун баҳри кабуд мавҷ мезананд. Диловар пахтаи тухмӣ кишт кардааст, яъне дар оянда аз пунбадонаи пахтаи Диловар боз гектарҳои нав ба нави сабз ба вуҷуд меоянд. пахтаи Диловар туғайзору қамишзорҳоро мағлуб карда, тамоми водии вахшро дар оянда ба як баҳри бузурги сабзу хуррам табдил хоҳад дод. дар ҳар ниҳоли пахтае, ки дар вахш месабзад, рӯҳи Дониёров ва Диловар зинда хоҳад монд ва мо кори наҷиби онҳоро давом медиҳем. ба ҳамин митинг ба охир расид. Фадеев ва Умархон ҷасади Диловарро бо эҳтиёт ба лаҳад гузоштанд. ҳамин дам ба сару рӯи Фадеев ва Умархон чанд чакра оби борон расид. борон зад кӯ? гуфт Фадеев. аз рӯи ривояти қадимаи халқ, гуфт амаки Мирзохол, вақти гуронидани одамони нек ба қабр борон мезанад. дуруст, гуфт Фадеев сухани Мирзохолро қувват дода. Диловар ҷони одам буд, гуфт Идрис ва дигар худро дошта натавониста ҳунг ба гирья даромад. шахсе, ки ҳамеша ҳамаро механдонд, ҳоло худ чун кӯдак гирья мекард. борон бошад, то рафт шиддат мегирифт.